Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, собиқ ном Куйбеш, дар хонадони Ҳоҷи Муродалӣ. Партия нав, говҳои гусаладор, говҳои буғуз омодагӣ аст, говҳои ёш, зур-зур вариантҳои хуб омодагӣ аст, говҳои сершир. Хоб, касе дар кадом гов маъқул шид, скриншот карда ҳатман мепартоед. Баъд савдоша қатъи ҳоҷӣ кардан мегирем. Бародаро, сахт тавсия метем, ки наворро саросима нашида то охир тамошо кунед, хушро маслиҳат кунед. Баъдан харидори аниқ шуда занг бизанед. Хоҳишмандо бемалол метавонанд хона омада ай пеш бибинанд молора. Метавонед ки бо телефон қатъиан заказ кунед. Намоша мо наворро сар мекунем бародаро. Видео маъқул ки боша, баъд лайкҳоро бизанед. Бародарони чорвопарвар, марҳамат, касе дар дробилкҳои универсал дар кор бошад барои алафи тар, алафи қоқ, ҷугори сута, ҷугори донагӣ, пояи ҷугорӣ, либои намоди хӯроки чорворо майда карда метиҳад, донора сабуз ҷарма карда метиҳад, алафора ҳар хел размерҳо карда метиҳад. Нархоша ҳамаша ай телефон. Алайкум ва раҳматуллоҳ бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ина бародарҷоно, ана молои нав, партияи нав омодагиа. Варама тамошо кунед, дил худтонро бигиред бародаро. Иншоаллоҳ ки мо муомила мекунем, доставка мекунем, бурда мерасонем шумода ба кафолатош ҳастаи гов. Ягон камбуд, ягон характерша алиш кард, вазбурат қабул ҳастай. Лекин иншоаллоҳ ки тим шида рафтистай. Бародаро, ин буд гови рақами як, рунчаи якум гусола. Хоб, гусолаш мода. Иноз ҷӯшиданоша мебинем. Улум кард. Алака. Мана ҷӯшидано. Якмзо як диди чича куча. Камасраф гуфтия, чӣ гуфтӣ? О, хоҷагӣ, нав хоҷагӣ да мақсад, нав хоҷагӣ. Камасраф. Чӣ доди тамом, маълум шуд. 100%. Хоб, дута пеш, дута қафоро ҷӯшидем, нишон додем. Дандоноша як бор бинем. Ана гусалаша бардор, муноҷин уже расидагия. И буха рафта боша оҷи? Ина ду дандон. Ки рафтагия, барои соҳибаш гуфт ки ши тамом. Ду дандон бародар. Примерно гуфтак, мумкин 3 моҳа рафтагия да. Ши гап. Меёра харда меёрем мамурҷон. Аниқиро намедонем, лекин аниқ кардан бихоҳ агар соҳибаш бо мо аниқ кардан метавонем иншоаллоҳ. Мақсад молхар, мардаки молхар. Бародаро, рагаштан мебинем. Гува пеш-пеш бигӣ ки ҷон, гува пеш-пеш бигӣ, гусола раҳ намегардад. Гов якум гусола, ду дандон. Марҳамат. Ба. Так, гардон шуд. Биё, бигардон биё. Биё кифоя. Мана бародаро, айбаршам хушро тамошо кунед. Уноҷинчашам, хоб, очашам. Бо эҳтимоли калон буқам мумкин рафта бошад бародаро. Хоб, нарх шоҷи. 16800 сомон. 16800 сомонӣ муомила доставка дорад бародаро. Хеле нархҳо иншоаллоҳ ки ай канали ман фақат меомад. Иншоаллоҳ. Хоб, мегзарем ба гови чорнапёстор. Ё ҳардушам як нарханд мамурҷон. Ҳардушам гови бегусолаҳанд. Ширтеҳанд. Бегусолаи ҷӯшо. Ҷӯшо. Ба қавмдагӣ нестанд ҳозир. Барои гусолашон тарак омадагӣ. Як гусолашон ҳам хеле шидагӣ. Ана широшон нағзай. Не ки беҷа гусолаи сағира ман дорум ҳозир. Метавонам мардак як гов бигира, як гусолаи сағира бигира, якҷоя кина арзонтараш меқалтам бибарад. Шид гап нест. Ана мо раҳ метиҳанд мақсад ё дигар гусоларо раҳ метиҳанд, дигар гусола қати илм кардан меҷӯшанд. Бе илм ҳам хи рафта тоқа ҷӯшида омадан мегиранд, бо илм ҳам мекунанд. Шид гап, як бора меҷӯшем иноро. Шид тамози аҳлиёша мебинем бародар. Бародарам ана бе илм. Ҷӯшидан мегирад. Я ови ширгарм қати я бур мешкана латра. Ҳо, я ови ҷӯша қати мешоси меша. Ҷӯшидан мегирад дигар. Эм да пеш кор мекунад. Не, ҳо таса иншалло чучуш кор мекунад. Эм да пеш боша набоша ҷӯшидан мегирад. Ма бародаро гова ҳеч ка қапидаги нест. Ҳозир бе улум ҷӯшидаеста ино. Ше бес бес. Говои бегусалаи ҷӯшо айда. Бо гусалаи сағира ҳам доштанд. Хоҳишмандо метавонанд як гусала бигирад, дар барш мол бикунанд ҳам мешаванд. Ҳамаи гусаларо раҳ медода бародаро. Я фарбеги молам тамошо кун. Дандон шавӣ ки. Ҳолати мол беҳад хуб. Ина дандонош бародаро. Ошмана дандонош. Бел борин дандон дора оли. Шит гап нест. Я рагаштаноша мебинем. Мана бародаро. Рагаштанош. Бигардон биё. Бигардон биё. На, ай бараш мебинем. Гови чорнапёста. Мана бародаро. Як гусала оварду, гусалаи худаш неста. Мақсади нишон додан ҳамин любой гусаларо раҳ метиҳад. Гусалаи худаш неста, бобурҷон. Лекин қабул мекунад. Ина бихоҳ қатъи гусала метавон. Шит гап нест. Бихоҳ бе гусала хел намекунад. Дар пеш бибон бу мегирад гусаларо, қабул мекунад. Хай ози агар ман ҳамин гапа нагум ки ай худаш неста, ба мисол баъзе одам мегӯяд ки гусала илова кард го. Қабул оҷи. Шит бас. Дар пеш бигирад. Гусаларо бигир. Сеюм. Ӯ гусала бе ишам бе гусалаи ҷӯшо. Ча нархаш 5000 ай. Иша нагуфтам. Ҳо, ҳо, мода кард. Нархаш 5000 қатъи гов я ҷоя ози ҳар чиз я нарх мемонем ёра. Шит тамом. Хоб ана бародаро. Сеюм гови ҷӯшо, дуюм гови ҷӯшои бегусола. Не, дутаи дигариш бародаро. Ишам ҳам хела любой гусоларо сар метиҳад. Ҳо, ҳо, ҳо. Ина биё гусоларо бумакун. Ина гусоларо. Иштам месанҷем ҳам гусоларо, мақсад ки шумо метавонед бо ҳамин гусола ҳам як ҷоя харидорӣ кунед. Бумакун? Гусалаи худаш неста, гуфтеста. Чизе ки ҳаст, ҳамро гуфтеста. Раҳ метиҳад бемалол. Ман ҳамин гусала қатъи мешина мешавад. Он мана гови шеха. На бихоҳ агар унҷода бояд як гусала дига. Як бор стоп ки бирем ҳам гусала бибинем. Очаишам мода кард. Шит тамом. Иш нархи 4.5 ҳазор. 4.5 вайш 5 иш 4.5. Ҳо, бихоҳ қатъи гов метам, бихоҳ тоха метам. Ду та гови гусала дорӣ. Э вай, ду гови ҷӯшои бегусала. Гусалачои навшидагӣ гусалачаи беоча аста. Гусалаи навшидагӣ доставкаш бо маслиҳат ай. Барои як гусала ман нахезам бо Помир доставка кунам. Пули гусаларо пони бепул шава. Ина нигаҳ кун, макидеста. Мана бародаро. Ина марамат илм карди ба ин гусала ҳечи намеган. Ин гово дар хонаш агар ҳам касе ягон гусала сағира дошта бошад, метавонад ки чи. Ман ина баъди улум кардан бародаро як бори дигар 100%. Дутаи қафо. Шит қабул. Я дандоноша бинем. Азамҷон дандон шавӣ. Ина дандонош бародаро. Шит гап нест. Ҳар дар маъмурам молое ҳаста ки аз Худо умед дорам, мардум мара раҳмат мегӯянд. Ана рагаштанош бародаро. Шишам нағз ай. Шишам бисёр акма дар шиш масъала широшон гап намезанам дар канал. Барои ки мардуми ҳар одам ҳар хел тарбия мекунанд. Лекин шириш нағз ай. Шит гап нест. Шириш бисёр ай. Иншаллоҳ хоҷагиша ба ҳазир мерасонад. Чочошам аҳамият тем бародаро, чочои базеб доранд. Хоб, я нархош як ҷоя гуфтем, а чӣ? Ҳар ди як ҷоя. Я нархи сабук мемонем иншаллоҳ ки касе бигира раҳмат бигӯяд. 19800. 19800. Агар як гусолаи дошта бошанд 28 30 ҳар чи мегӯянд мардум. 19800 бо муомила дар инҷа ҳаста, доставка ҳаста. Инро ба назар бигиранд, а? Ман нарха вақте мемонам, нарх ҳамин хел нест, ҳамин хел ман пула намегирам ку. Ура муомила мекунем, савд муомила мақсад ки скидка мекунем, пулша кам мекунем, бо доставка кара бо метиҳем, ай ки ҷой занг мезанад. Ҳамаи миқсад хизматҳои моро ба назар бигиранд. Нарха дарав баланд не, нарх баланд нест, иншаллоҳ бозорро касе ки медонад, ҳамон одам қадр мекунад нархҳои муддасаги мана. Қабул. Бар алом ки. Хоб, мегзарем ба гови рақами 4, гови карпача мана. Гусалаш нара мода? Мода. Гусалаш мода. Ҳозир улум мекунад, ҷӯшиданоша, дандоноша, рагаштаноша нишон медиҳем. Аста ҳамин молак. Пешида бигир. Хоб, бародаро, мана ҷӯшиданош. Гусала дар пеш, говиш ки қапидаги нест. Ира як бор осон ҷӯшиша бинем бародаро, чӣ хел Зура ҷӯшидан. Осонҷӯш. Шира дарро меҷӯшем мегирем. Хаки шира шира ман хаҷ ҷӯшидастам, бо ягон гусола мехӯраш хай ба пеши ман. Мана бародарам. Шид гап нест оҷи, 100% қабул. Дандон шой ки Азамҷон. Ай дандоно шай бародарам. Шид қабул ай. Шарифҷон я раҳ бигардон. Ина рафтем рагаштанош. Оли беста. Оли беста. Панҷа партия да пушташ. Ина рафтем. Мошаллоҳ. Вазаби мулад. Дуо тамошо кунем бародаро. Насиби касе боша иншоаллоҳ. Ин насиби касе боша, худо хоҳад раҳмат мегӯяд. Ям қати ягонташ я нарха ё худаш? Сета я нарха. Сета я нарха, тамом гап нест. Гови рақами 5. Гусолаш мода я? Гусолаш мода. Гусолаш мода. Гови калон лекин гусолаш ама. Гусолаш ам зура. Арқаша съёмка ки арқаша. Гӯшашам зура мана. 100% мол бародаро. Ҳами гӯшти гов хеле Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Мана наҷиқа. Нарафтем ҷӯшиданош бародаро. Гусола дар пеш говаш қапидагӣ нест. Ира осонҷӯши аҳамият дем бародаро. Якаш бро охрана дастон хоҳӣ мешавад. Нутаи қафош 100% гов. Кифоя? 100% қабул. Мана бародаро. Биё дандон шуд. Рафтем дандонош. Шид қабул. Бикаш. Нарафтем бародаро рагаштанош. Ина бародаро 100% асбори мола. Оста бубар, оста. Асбарин мола иншааллоҳ. Биёрш. Шид қабул. Рақами 5 я? Рақами 5? Рақами 4, 5, 6 я нарха. Сета я нарха бародаро. Аз маълумотҳои ишам метем, баъд нархошам гап мезанем. Бародароне ки барои хона моли нағз гирифтанӣ бошем бародаро, ина ҳаракат мекунем. Ин буқачаро бинем. Буқачаи машоллоҳ. Буқачаи машоллоҳ. Ани очашай бародаро, халтара бинем. Халтара бинем, ин чочора бинем. 100% мо. Ана гусолачаша, буқачаш яъне. Оча намеош. Очаш. Монж бумака. Мон бумака, мон бумака, аввал мон бумака. Мон бумака. Ғам нати гусолара. Худаш ҳам гусолаш зурай, ҳам очаш зурай бародар. Касе мол кунай ҳаракат кунай, аки ҷӯшиданоша мебинем. Очора тамошо кунем. Ҳаракат кунем, успед накарем, успед накарем наге. На бародар. Машаллоҳ ҳад беги, мошаллоҳ меги. Мошаллоҳ, мошаллоҳ фақат. Бутаи қафош. Шид қабул 100%. Я дандоноша бини. Дандонош. Уш. Уй ки биниша. Ше, ше. Уй ки, уй ки. Ина эм хурдаги. Шид тамом. Қабул. Бикаш раҳ бигардон. Рагаштанош бародаро. Говай қафош. Халтара аҳамият дем, чочора аҳамият дем бародаро. Сариште Азамҷон. Манҷа пишти парту Азамҷон. Бесози набар. Манҷа пишти парту. Сарти. Ай баршам хушро тамошо кунед. Беҳад гови зур. Ҳам баъзе ҳам гусалаш зурай. Хоб, ино сета я нарх буда? Ҳо. Хоб, най якта, дута, но карпат сета. Буги Азамҷон бубандаш ҷоно. Нархоша бугу оҷи. Нархошон Мамурҷон 25300 сомонӣ. 25300 я? Бо муомила иншааллоҳ мекунем. Муомила дора, доставка дора. Ана якта, Анаи дута, анаи сета. Ҳамаша гусалаша. Баъд ман як савол дорам худда. Мегӯям нисбати подписчико чӣ ки қадар бо эҳтироме ки ҳамин омади аввал нархҳоро мепурсӣ, баланд намон, сабук бумон, сабабаш чие? Сабабаш ҳамин ки ай пишти ҳам подписчикомо мо ҳамин рӯзода гаштем да. Сабабаш ҳамин. Агар ваё набошам мо ҳеч нархҳоро мепурсӣ, чандя пешаи навор мепурсӣ, сабук бумон, раҳмат бишнавӣ. Подписчико менависанд. Солаш ба қачай. Хоб, чандумай? Хоб, 6 7-умай. Ҳафтум говай бародаро. Ҳафтум гов буқача. Улум кардеста. Улум кардем бародаро, ҷӯшиданоша мебинем. Ям гови 4 кунҷа. И базаби дымша бинем бародаро, дымша ябо. Гусалаш буқача. Гусалаш буқача. Каси буқачадор ко. Най ҷӯшиданоша бародаро, осон ҷӯша, аҳлиша хушрӯ аҳамият диҳем. Ба фикрам ки дигар ягон савол намонд. Ҳамаи чизоша нишон додистем. О нагӯем ки видео парто ҳоҷӣ. Мегам баъзеш мо мекунем видео мепартем. Шид қабул ҳоҷӣ 100%. Бародаро вақше намеҷунба диден гова аҳамият додем. Машаллоҳ. Не аки ин молоро мо экзамен мегирем аввал. Нағз бошад баъд дар канал мемонем. Тамоми халқ моро тамошо мекунад. Анаи дандоноша шид қабул. Тамом. Роҳгаштаноша мебинем бародаро. Анаи роҳгаштаноша бародаро. Қати гусалаш. Ин айбар беста хушрӯ айбар съёмка бикун. То. Биё. Рафтем айбараш бародаро. Чо-чо чо мулоим тоқа тоқа қойдаги. Бандиш, Азамҷон бандиш. Ин нархш тоқа ё як ҷоя? Ин тоқа ҳай. Ин худаш тоқа? Бале. Чанд пулай? 23,5 ҳазор. 23,5 ҳазор сомонӣ муомила доставка дорам. Шид гап нест. 100% бародаро, ин растиян чочорам ябур аҳамият диҳем. 100% мо дандоношам дидем. Мегзарем ба гови 8-ум, гови гигант. Бурала. Гусолаш ба қача? Хай гибрид нега сементал қати. Гусалаш а? Ҳо, сементал ба қамондаги буд. Ина алҳамдулиллоҳ ба қачаи мо шоло додай. Ду кас уйкараш наметавонад. Ана буқача. Гови гиганти буқачадор кофта боша намарҳамат. Гусалачаш ҳам шӯраки зур буда, ба қувват. Аки ин насиби кия ӯро Аллоҳ медонад, Худо насибаш кунад, Парвардигор карим. Агар ин масъалаи шир дар эҳтиёҷманд бошам, шир дар корш боша, ягон мороженое мекунад, ягон ҷо кефир мекунад, қаймоқ тайёр мекунад, ин гов мерасонад иншааллоҳ. Ё акададоро бигиранд, аз шири ёра ман баъзеша медонам, аксарша бигем медонам. Ман гап намезанам ба хотире ки баъзан одам тарбияи мара мумкин намекунад, баъзан одам мумкин ман хуб тарбия мекунад. Баъд барои ҳамин бародарон ин шири ин таъриф мекунам ки алҳамдулиллоҳ шири нағзе, ба гови аҳли беозорай, ғам медодаги гов нестай. Қабул оҷи ёшай худоқада ба қачаш пилуси калонай. Ина ҷӯшида субҳоналлоҳ, ира мулоими жа чочош пуфакай мегир, пуфак буре мулоимай. Шид гап нест оҷи. Хеле чоч фарқ. Ана бародарон. Айда зиёд чӣ дар корай бо? Машаллоҳ. Ин пурш мекунем ози. Тамом, қабул оҷи. Мошаллоҳ, ҳай мошаллоҳ. Ози я дандоноша мебинем. Аҳли гова. Гови бақуввата. Мана бародаро дандонош. Дандоноша мошаллоҳ. Фақат эмолуай. Бикаш раҳ бигардон. Аксар моли манам мардуми ғариб мегирад, мардуми муҳоҷир. Худо Парвардигор карим ҳамаро нигаҳбон бошад ки сабаби зиндагии мо О моли моро мегиранд, хай моро моли нағз кофта ҷидо кара бурда метиҳем шумо. Худованд нигаҳбон шумо бошад, ҷой бошад, сарбаланд, комёб ва муваффақ бошад. Ана бародаро, роҳгаштаношам дидем. Нархш алоҳида яй? О, я бор дига, я бор дига. Я бори дига. Ина айбар. ин халтара аҳамият тем, чочора аҳамият тем. Асп гова, асп. Банча дар пишти партова худиш меравад. Гусалаш буқача, гибрид. Мана бародаро гусалачаш. Мана бародаро. Мун ҳамис брава, мун брава. Нахе гова банча ӯй кади қапидан амри маҳолай. Касе мана шир хӯрданӣ боша, қатъи ҳамсоятон иншоалло шир мехӯрем. Иншоалло. Бира қаба бандиш. Оҷи нархиш? Нархиш 39800 сомон. 39800. Гови гигант, қатъи буқачаи сементал. Сементали гибрид да ку. Мегзарем ба гови ударник. Гови сементал нӯҳум говай бародаро. Гови рақами 9. И гов ранги ҳам ду гове ки бегусола гап задем, ҳамун хел. Инам бегусола ҳай. Бегусолаи шир дора. Ироз ман як нархе мемонам ки ба гӯштшам туғрӣ мегира, иншааллоҳ ба амри худо, ба молдорирам туғрӣ мегира. Ман як нархе иншааллоҳ ба салмониш мемонам. Иншааллоҳ. И гусолаҳоро бесағирарам раҳ метия. Қабул мекуна. Як гусолаи сағираи сементал дорум ки ҳамун қатӣ меҷӯшанаш. Ба қачаи сементала биёр сағирара. Бегусоларам меҷӯшанд. Миёи синаша мешӯянд, меҷӯшанд. Гусола қатирам бегусоларам меҷӯшандаш. Ина мола базебиша бин. Баъзан бародаро занг мезананд, фалон гова мепурсанд, ака савдо шуда мегӯ, зиқ мешавад. Баъзан 2 рӯз пас занг мезананд, яке 3 рӯз пас занг мезананд. Успед ки бародари азиз биги, насиби касе бошад. Ана касе да маъқула, ана гусола қатӣ метавонем бигирем, а? Шукри худо то ҳозир наворои ман чӣ наворе ки кардагим, ҳамун молода занг назанад. Ин ҳамин молода занг мезанад. Ӯ моло ҳамаш рафтаги. Ина дидӣ? Гусолаи худиш нест. Мана бародаро, гусолаи худиш нест. Бемалол сар метия. Ягон хулас қабул мекунад, а? Ҳо, ина қачаи сементал дору. Бо исбот шахтон дидестем. Бимакун, ҳамаша бимакун. Буқача. Буқача, ҳо, сементал. Бихоҳ қатӣ ин буқача метавониш, проблема нест. Шид гап нест. Не, гусолара тоқарам фурӯхта мешавад. Гусолаи тоқам фурӯхта мешудааст, қатъи анаи говам фурӯхта мешудааст. Гусолаи гов нест ане ки. Не ки гусолаи гов нест, қабул мекунад. Пеши табақа ма буҷӯшам. Ирам меҷӯшам, ба ирам меҷӯшам, ҳеч ҳеч намега. Любой гусолара сар метия? Ҳо, ҳо, ши. Я чочошам аҳамият емароду растаян чочоро хеле дур-дур гови босифат, сементал. Осонҷишам аҳамият емароду. Машаллоҳ. 100% дигаришта бигзар оҷи. Машаллоҳ. Итаи дигар. Беста. Шид қабул оҷи 100%. Полный корпус гова як бор тамошо кунем бародаро. Гови калон, сементал. Фора гова тоқа бигирем, фора қатӣ гусала бигирем. Дандонош як бор бинем. Дандонош бародаро. Ҳуш, гови бақувват. Шид тамом қабул. Қабул. Бикаш як бор раҳ бигардон. Бародаро, раҳ гаштаноша мебинем. Боз ман як нарх мемонам. Фақат дар ҳаққи ман дуои хайр кунед. Иншоаллоҳ. Баракат бигиред, худо насибтон кунад. Ҳамин гӯшт чиқати ҳам туғрӣ мегирад. Иншоаллоҳ ҳамадам нархш маъқул мешавад. Ай барш бира бигӣ. Ҳоҷи, ай аввали видео ваъда кардаиста ки ҳамира нархша зур мемонам. Ҳозир мебинем. Мана. Нархша бимонам? Ҳо, як бора гап занем. Гап занем. 28 ҳазор сомон. 28 ҳазор. Машаллоҳ. Бест. Оста бест ҷода бест. Банка. Гусола қати 39 ҳазор. 39 ҳазор. Барои нархи гусола 11 ҳазор ай. Тамом гап нест. Ана бихоҳ қати гусола бигира, бихоҳ бегусола бигира. Ин нарх иншааллоҳ ба анфу чиста падаркай. Барои подписчикои худат қадар меҳрубонишон мекунӣ. Гап нест. Худо баракат биёвад. Ин Хоб, ин нарх бо муомила дора? Ҳо, ин нарх муомила дора, доставка дора бародаро. Шид гап нест. Анам хел аксиёр шава. Ҳай кубар ҷура. Бар ҷош бар. Хоб. Ман миннатдории худро баён мекунам подписчикои худат ба бародарои мусалмон, ба бародарои мусалмоне ки моро дастгирӣ мекунанд. Алҳамдулиллоҳ, мо дар як моҳ як бор навор мекардем, ба ёд даст? Оста оста омад, дар як моҳ 2 бор шид, 3 бор шид. Ҳозир дар як моҳ то 5 борам иншаллоҳ навор кардаистем, моломо рафтаиста. Я ҳисоби чи? Я ҳисоби ки ҳам нархҳоро нархҳои дастрас мемонем, навсмонро камтар кам мекунем, Ҳам ана молои хуб мемонем, иншаалло ки мардум мегиранд, гирифтагӣ баракат ёфтаиста. Хайна агар баракат наёяд, гӯй ма шатазан боша, гӯй ма хича мегмакидагӣ боша, ай бозор мера гӯ меёр ё хича мемака, ё хича мемака, ё шатан мезана, ё гусола шай худаш неста, ё мисол мегирем касала. Ман ҳамаш дар кафола додестам. Хай ҳайвон ай ман намедонам, дар хонаи ман хуб ай соза тинҷа. Яке рафтау дар хонаи ӯ бародар агар ягон номахлӣ кард, ман гуфтаистам возврат қабул мекунӣ, гап такрор сеюм бора. Қабул оҷи 100% гапот. Касе мегира худо парвардигори карим хонаш пури гов шава, худо баракат биёр. Биё рафтем пеши ям гусолаи сағира як бор гап бирем. Хонаш пури гов шава, парвардигори карим баракат бигира ва дар ҳаққи мо дуои неки ҳаёту наборе. Мо мехарем ҳамин молора, моро мехарем ҳамин молора, меорем, меҳнат мекунем ҳамонҷо. Ана хеле дилшо як таниташ нотуғрӣ мебирояд, ӯ залал мешавад, ӯш ки туғрӣ мебирояд, як чи ҳаққи худмонам мемонем, ҳаққи меҳнати бедорхоҳимона бо дар мардум пешкаш мекунем. Аз ҳама асосиш баракаша тия. Ай раҳмат падарта. Аллоҳ баракат ша. Мо ҳамо Аллоҳ талаб мекунем. Баъзан наворро мебинем, як тамол мепартояд, 10 рӯз пас занг бизан, қатит савдо мекунад. Оли моли судагия дакана. Ай пушти чи ай? Ай пушти нарх беҷо. Ина мо шукри Худо 4 рӯз пеш навор карда гирифтем. Ина бо навор кардастем. Ягона эста даҷа 8 та, 10 та, 7 та то 15 та мемонем. Шукрона пеш Парвардигор халқ гирифтеста. Бозам хай Худо Парвардигор ки ин баракат биёванд, касб корушона барака, дар амони Худо бошанд. Ана бародарои мусалмони мо дар киҷо ҳастанд, таваккалшонро ба Худо мекунем. Дар ҳаминҷа мо навормона ҷамъбаст мекунем. Шуд, гап нест. Худованд нигаҳбонтон бошад. Саломат бошӣ оҷӣ. Хоб бародарон, наворро ҷамъбаст мекунем. Ҳамада барори кор. Хоб видео маъқул шудагӣ бошад, лайко аёд набурояд ва фикротонро ҳатман нависед. Хеле фикрорам навистандам хеле беҳақорат. Э не, раҳмат падарҷон, комментария ҳози алҳамдулилла чанд вақт шид ҳамин қадар суханои хуб ҳама дуои некардеста дар мо. Шояд дуои неки ҳамин бародарое ки мо ба ҳама чи расидестем. Мо имрӯз мисол мегӯем, рӯз ба рӯз кори мо пеш рафтеста. Шояд дуои неки мо. Гап нест. Хулоса мо аз шумо миннатдор, ҳоҷиам миннатдор, ман аз шумо миннатдор. Мо ҳамавақт дар хизмат. Саломат бошем бародаро. Хоб аз канал дур нашавед, наворҳои зур зур иншоалло ҳоли ай пеш.